дастаи мунтахаби қирғизистон ҳам барои худ бисёр роҳи ба бозиҳои марҳилаи сеюм баромаданро душвор кард. ҳарчанд ин даста бо дастаи мунтахаби тоҷикистон мусовӣ бозӣ кард ва 4 имтиёзро аз ин ҷо аз даст дод, футболбозони ин даста натавонистанд дар муқобили дастаҳои заифтар ҳатто аз муғулистон ҳам мағлуб шуданд. дар вохӯрӣ бо дастаи мунтахаби ҷопон ки бозии охирин буд, барои футболбозони дастаи мунтахаби қирғизистон зарур буд ки ғалаба кунанд ва тавонанд аз дастаи мунтахаби тоҷикистон пеш гузаранд. аммо ин тавр нашуд. мо дидем аллакай як голе ки инҷо футболбоз аз дастаи мунтахаби ҷопон дар ин вохӯрӣ ки аслан ҷавонон ба майдон омада буданд, одо онаю тавонист ки як маҳорати зоҳир кунад ки мисли ситорагони футбол буд ва ин бозингар 3 маротиба ба тӯри дарвозаи дастаи мунтахаби қирғизистон тӯбҳоро ворид кард. ин рӯз дастаи мунтахаби қирғизистон бо дарвозабони худ Павел Матяш бозӣ мекард, аммо Павел Матяш ҳам дар радифи ин вохӯрӣ натавонист пеши роҳи футболбозони ҷавони дастаи мунтахаби ҷопонро гирад. дақиқаи 73-ум Сиё Сасаки ҳам як голи дигар зад, вале голи Мирлан Мурзаев дар дақиқаи 45-ум баъди зарбаи пеналти як тӯбро ба футболбозони дастаи қирғизистон мансуб гардонид. аммо ин ягона ҳолате буд ки футболбозони дастаи мунтахаби қирғизистон бо як голашон ба ҷопониҳо ҷавоб гардониданд. Сиё Сасакиро дидем ки голи 4-умро зад ва Такума Асано ҳам дар дақиқаи 78-ум голи 5-умро таслими тӯри дарвозаи қирғизистон кард ва қирғизистон дар маҷмӯъ дар зинаи сеюми ҷадвали мусобиқот қарор гирифт. ин бесабаб нест ва инро мо хуб медонем ки ин ба манфиати дастаи мунтахаби тоҷикистон буд.